салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог ва чунар вақта бо шумо ман Азам Тавоев. Видеоролики имрӯзаи мо бародаро дар бораи 5 кӯдаки ғайриоддие ки аз дигар кӯдакҳо ба куллӣ фарқ доранд. Ба касе ки видео интересна марҳамат тамошо мекунем ва он бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. ҳамаи моро дӯстон дар кӯдакиамон мегӯянд ки шумо хушрӯ ҳастед ва зебо ҳастед ва инро барои он ба мо мегӯянд ки самооценкаи ин шахс баланд шавад. Ва дӯстон, мо дар ин видео дар бораи кӯдаконе гап мезанем ки онҳо дар байни 1 миллион ё ин ки 2 миллион якто ҳастанд. ва ба канал подписатсия карданро фаромӯш накунед ва он бошад видеоро давом медиҳед. Дар ҷои якум Лусиана Волкан, шумо чӣ фикр мекунед бародаро ки шумо рӯз ба рӯз аз раҳ гаштан монед? Бемории ин духтар бисёр ҳамаҷоиб аст ки ин духтар дар байни 1 миллион на, балки дар байни 2 миллион якто аст. Чунки бемории онро то ҳол ягон кас намедонанд ва мушакҳои бадани ин духтар рӯз то рӯз аз кор мондан мегиранд ва ин духтар ба як ҳайкалам табдил ёфтеста бигем мешавад. Ин духтар вақте ки 2 сола буд, ҳамаи аъзои баданаш кор мекард ва оҳиста оҳиста мушакҳои бадани ин духтар аз кор мондан мегирифтанд ва ҳатто бинед дӯстон дар ин акс ки даст чапи ӯ умуман кор намекунад. Ин кӯдак дар боғчаи кӯдакон бозӣ намекард, чунки метарсид ки нохост афтад ва ин духтар агар меафтид, танаи он бениҳоят сахт дард мекард ва ӯ аз ҷояш хестан ҳам наметавонист. ва бемории ин духтарро духтурҳо то ҳол ҳеҷ чиз нагуфтанд ки ин беморӣ табобат мешавад ё ин ки на. ва ин духтар ин бемориро намемонад ки ба зиндагии шахсии ӯ кордор шавад ва ӯ дар зиндагиаш хело ҳам духтари хушҳол аст. ва дар ҷои дуюм Энгус Паулус меистад. мо бародаро дидагием кӯдакеро ки корҳоеро мекунанд ки ба ақли калон рост намеояд. Гӯё ки ақли одами калонро гирифта дар бадани кӯдак ҷойгир карда бошанд. ва ин кӯдакро аз синни 3 солагиаш узвҳои баданаш умуман инкишоф накард ва ин кӯдак ҳоло 13 сола аст, аммо танаи ӯ ба мисли кӯдаки 2 сола аст. ин кӯдак олимонро дар як тупик овард бигемам мешавад ва олимон намедонанд дар бораи ин касалӣ чӣ гӯянд. ин беморӣ дар байни мардум бисёр нест ва ҳатто ин беморӣ то ҳол ном надорад. вале аҷиб аст дар он аст ки бародаро, падару модари ин кӯдак боз фахр мекунанд ки дар ҷаҳон ҳамин беморӣ якто аст ва ҳамин ба кӯдаки мо часпидааст. ин кӯдак роҳгашта ва гапзадан наметавонад. ин кӯдак метавонад тарзи гапзании худро бо чиликаш ишора кунад ва чизе ки мехоҳад бо чиликҳояш мефаҳмонад. ва бисёре аз одамон мегӯянд бародаро ки ин писар настаяши Бенҷамин Батмане. ва дар ҷои сеюм Аннабел Уайтхаус меистад. вақте ки ин кӯдак 5 сола мешавад, аллакай хабари ӯ дар тамоми интернетҳо мебарояд. дар пӯсти ӯ як бемории бисёр ҳам аҷиб аст ва номи ин беморӣ ихтиёс аст. пӯсти ин духтар дар як рӯз 14 маротиба иваз мешавад. бисёре аз одамон ин духтарро ба море ки пӯсташро мепартояд ба он баробар мекунанд ва ин духтар аз дигар кӯдакҳо ба куллӣ фарқ дорад. чорум Исаак Хьюз. аз вақте ки ин кӯдак таваллуд шудааст, ӯ умуман иштиҳо надорад ва мушакҳои танаи ин кӯдак хело ҳам беҳаракат ҳастанд. ва натиҷаашро бинед бародаро ки ин кӯдак чашмони худро ҷунбонда наметавонад ва ҳатто гап зада ҳам наметавонад. ва дар вақти гапзании ӯ бояд ки дар бари ӯ ягон шахсе бошад ки гапҳои онро ба дигарон фаҳмонда диҳад ва ин кӯдакро дар оилааш кӯдаки хело ҳам босавод мегӯянд. вақте ки ин кӯдак гаперо ба модараш гуфтанӣ мешавад, агар ки онҳо нафаҳманд ва ин кӯдак меёбад шумо фикр ки ба онҳо чӣ гуна як шахси дигар ҷони шуморо бо дасташ кам кунад. шумо чӣ мекунед дар ин ҳолат? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. чӣ фикр мекунед дӯстон бародаро? ҳар як духтар орзуи онро дорад ки тез ба шавҳар барояд ё ин ки худашро фасон карда ба мактаб ба коллеҷ равад, аммо ин духтар барои зиндагии худаш мубориза мекунад то ин ки зинда монад ва бо одамоне сухан кунад ки ӯро бори якум мебинад. ин духтар аз ҳамсолони худаш қариб 8-9 маротиба бузург метобад ва ин кӯдак дар Инстаграм 228 000 подписчик дорад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид бародаро. боварӣ дорам ки ин видео ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулочаро пахш намоед, чунки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. иншоаллоҳ ки бародаро дар оянда видеои беҳтарин мебарояд. интизор шавед.